Устодҷон, аз пайдоиши ҳазрати Одам то ҳозир чанд сол гузаштааст? Каме маълумот медодем. Яъне аз ҳазрати Одам то ин замон чанд сол гузаштааст, маълумот медодем. Бародарои азиз ва гиромӣ, мо оятҳое ки дар Қуръон дорем, ки вақте Аллоҳи меҳрубон гуфт: «إني جاعل في الأرض خليفة», ман дар рӯи замин одама меофарум. Дидем, ки малоикаҳо чӣ гуфтанд? Гуфтанд: «Аллоҳи меҳрубон, мо ҳамин тасбеҳи тура мегим, мо такбири тура мегим, мо тура мақсад ҳамеша ба бузургиёт ёд мекунем. Обо меофарӣ ҳамун махлуқера, ки ҳамунҳо боз хуни ноҳақ мерезанд ва болои замина фасод мекунанд». Бисёри муфассирон мегӯянд, ки маънош ҳамине, ки пеш ай ҳазрати Одамам, яъне бо одамҳо зиндагӣ мекардаянд. Аку ҷинҳо зиндагӣ карданаш омадааст, лекин мега, ҳатто пеш аз ҷинҳо бо одамон зиндагӣ мекарданд, зеро ки агар намекарданд, ин малоикаҳо аз куҷо гуфтанд, ки боз рӯи замина фасод мекунанд, хунрезӣ мекунанд? Ё ин ки онҳо мақсад дар ҳамо Лавҳулмаҳфуз хонданд, ки пештарак мақсад ҳамин хел махлуқҳое буд, ки рӯи замина палид карданд, фасод карданд, хуни ноҳақ рехтанд. Вале бисёре аз муфассирон мегӯянд, не, дунёра ибтидош, мега, ай ҳамин ҳазрати Одам и тараф сар мешавад. Барои ҳамин дар ин бобҳо ихтилофҳо ҳаст, бародари азиз, ҳар хел назарҳо ҳаст. Вале инҷода ман як чанд чизеро овардам бо ривояти Ибни Ҳибон, ки ва ки ира ҳадисша саҳеҳ мегӯяд. Ибни Ҳибон дар Саҳеҳи худш оварда, ҷаноби Ҳокимам бо шарти Муслим саҳеҳш мегӯяд, Ибни Касирам дар Бидояву Ниҳояш овардагиай, Имом Заҳабиам ин ҳадиса тасҳеҳ кардагиян, саҳеҳ гуфтагиян, ки вақте мегӯяд, паямбармона пурсиданд, ки ай ҳазрати Одам то ҳазрати Нӯҳ чӣ миқдор сол гузашт? Яъне байни Одаму байни Нӯҳ, Одамам паямбар буд, Нӯҳам паямбар буд, байни ҳамино чанд та гузашт? Гу: «عشرة قرون». عشرة قرون ша агар бигирӣ, яъне 10 аср, 10 аср. Вале дар гирди ҳаминам баҳсе, ки мақсад ҳамин ҳисоби 10 асра, яъне асра 100 сол ҳисоб намекунад. Мегӯяд, дар ҳамин ҷа аср ба 10 сол ҳисоб намешавад, ба 100 сол ҳисоб намешавад, зеро ки агар бигирем байни Одаму Нӯҳ, яъне аз рӯи зоҳири ҳадис бигирем, мега, даҳ не, 10 асрш ҳисобе ки 1000 сол, 1000 сол. Ҳаминам масалан дар ривояти ҳадис ҳамин хел омадааст. Ва гуфтанд: كم بين نوح وإبراهيم؟ Ай ибро аз Нӯҳ то Иброҳим чӣ? Не, Иброҳим баъди Нӯҳ омад. Гуфт: «عشرة قرون». Иҷа ҳам гуфт 10 аср, яъне 1000 сол. Ира ҷаноби имом Ҳоким дар Мустадракаш саҳеҳ гуфтааст бо ба шарти Муслим. Ана аз имом Қуртубӣ бошад, аз Ибни Аббос меорад, ки байни ҳазрати Мусо ва байни ҳазрати Исо чанд қа гузашт? Мега, инҷадам 1000 сол. Хилас, бародарои азиз ва гиромӣ, ман инҷада чанд аз ҷаноби Ҷалолиддини Суютӣ овардааст, гуфтааст, яъне умр гуфтааст, умрошона гуфтааст. Одам гуфтааст 1000 сол, Нӯҳ 1000 сол, аз Нӯҳ то Иброҳим 1000 сол, ай Иброҳим то Мусо 1000 сол, аз Мусо то Исо 1000 сол, аз Исо то Муҳаммад صلى الله عليه وسلم 600 сол. Анаку аз паямбармон, аз паямбари худмон бо то ин замон 1442 сол гузашт. Хилас, ҳамин хеле аз номи муфассирову аз номи донишмандо, бародари азиз, ҳамин хеле рақамҳо омадагиянд. Яъне Аллоҳ доно ҳаст, барое ки дар ин чизо ихтилофҳои бисёра, яъне ягон адади мушаххасу муайяне шояд бигем, итааку ягон иштибоҳ накунем, хато накунем, ин хел. Рақам мо ёфта наметонем, вале бисёре аз азизо гуфтанд зиёда аз 10 000 сол, зиёда аз 11 000 сол шид, ки ҳамин дунё мақсад умрш рафтеста. Чизере ки ман дарёфт кардам ва дидам, ҳаминҳо буданд, бародар азиз. Мумкин ки агар ягон нафари дигар ягон рақами дигарам ки гӯяд, имконият дорад, вале чизе дидагима ман барои шумо расонидам. Хоб, дигар савол. Ҳамроҳ ҳамон як домло ҳаст, мегӯяд, баъди қазои ҳоҷат таҳорати дасту рӯй карда намоз хонед, қабул мешавад, вале ҳама шароитро доред. Оё ин дуруст аст ё на? Ман пештар гуфтам, ки агар ҳама шароиттон бошад, оби гарм бошад, бушӯем байни поатона беҳтар. Лекин вақте сармо бошад ё вақте ки ягон ҳолатҳои таъҷилӣ қади раед, дар инҷа мақсад ҳамун худотона нағз пок кунен, баъд аз он чӣ кор кунен? Баъд аз он дасту рӯ. Дасту рӯро бисёри мардум фикр мекунанд, ами даст шай, рӯ тамом. Не, ҳамаи узва то ҳатто поатона бушӯед, фақат ҳамун байни пора намешӯед. Лекин шароит бошад, байнои пора бушӯед. Албатта, бо баданҳо бебӯй бошад, бо нур болои нур мешавад, зеро инналлоҳа назиф юҳиббу назоф. Худо покай, покҳоро дӯст медорад. Инналлоҳа ҷамил юҳиббул ҷамол. Худо зебоай, бо зеборо дӯст медорад. Зан ба хотири назди шавҳараш қошчинӣ кунад, дуруст аст? Қошчинӣ ба маънои ҳамон гуфтем, агар ҳамон борик кардан бошад, не, лекин баъзе ҳамон мӯйҳое ки мисол зиёдтияну баланд мешавану, хоб, онҳо ҳечи боке надоранд. Лекин онҳоеро ки агар борик кунаду борикшон мекунаду ё метарошаду дигар абрӯ мечаспонад, инаш ба хотири шавҳарам иҷозат нест. Устоди азиз, мо якдигарро ба рӯзи ҷумъа табрик мекунем бо даҳон ё навиштаҷот. Бисёриҳо мегӯянд, бидъат аст. Устодҷон, ман бо шумо бисёр эътиқод дорам, шумо гӯяд, ки оё ин гуноҳ ҳаст ё на? Ман ина чанд бор гуфтам, ки бародарои азиз ва гиромӣ, ҳамон табрик кардани рӯзи ҷумъа ё мавлуди паямбар ё рӯзи ид, кани ҳамон ҳадис, кани ҳамон наҳе ки аз паямбари гиромӣ ома бошад, ки умматҳои ман якдигарта дар рӯзи ҷумъа мақсад табрик накунед ё ба мавлуди ман табрик накунед ё ба рӯзи ид. Кани ҳами сароҳатан ҳами ҳадис дар куҷоай? Агар дар замони паямбар якдигара табрик нагуфта бошад, ин маънои манъш нест, ин маънои манъ нест. Манъ ҳамуй аст, ки аз паямбар сароҳатан омадааст. Қуръон мегӯяд: ва мо атокум расул фахузуҳу. Чизеро ки паямбар овард, бигиред. Яъне чизе барои мо таъкид кард, ки мақсад фалон, фалон, фалон суннатҳои мана бигиред. Ва мо наҳокум анҳу фантаҳу. Ай чизе манъ кард, боз бест, яъне моро манъ кунад, боз бестем. Барои ҳамин ягон гуноҳе надорад, бародар азиз. Ин рӯзи ҷумъа саиди рӯзҳост, рӯзи ҷумъа қабули дуоҳост, рӯзи ҷумъа Аллоҳи меҳрубон ҳазрати Одама дохили ҷаннат кард. Рӯзи ҷумъа, бародарои азиз, ҳазрати Одама аз ҷаннат берун кард. Рӯзи ҷумъа қиёмата Аллоҳ қоим мекунад. Яъне рӯзи ҷумъа бисёр, ҳатто дар рӯзи ҷумъа паямбар гуфта: салавотҳои зиёд бигем бар ман, зеро салавототонро бар ман оварда мерасонанд. Аз ин лиҳоз ҳеҷ боке надорад, якдигарро табрик гӯен. Ӯ касе мегӯяд бидъата, касе мегӯяд мақсади гуноҳ аст. Аку дунболи онҳо нагарден, охи ба гапҳои онҳо дода нашед. Чаро мисол гапи ҳамонҳо шуморо ин қадар дар ташвиш меорад? Чаро ин қадаре ки барои шумо фатво метем, хоб, шумо ҳаминро қабул намекунед? Чӣ доранд ҳамуно? Ман барои шумо гуфтесам, сароҳатан биёрад ҳадисе, ки паямбар наҳе карда бошад, ҳамин хел омадагӣ, ки рӯзи ҷумъаро табрик накунед, мо қабул дорем. Лекин ин чизо нест, бародар азиз. Хоб, савол: бародарам дар садама мушкили асабӣ пайдо кардааст, бисёр сода ҳаст, бо ин зан додан ҷоиз аст ё на? Шумо бинед, ки ҳамон одам ақлш дар ҷош бошад, занаш битин, ақлш дар ҷош набошад, натин, натин. Барои одами беақл ё барои одамои девона мисол зан додан, инҳо ягон шарту ягон воҷибу ягон таъкид нест. Зеро онҳо мукаллаф нестанд, онҳо аз зиндагӣ ҳеҷ огаҳӣ надоранд. Барои ҳамин дар гардани шумо зарур нест, ки онҳоро зан битед. Дигар аз закоти тилло ба ҷои тилло пулашро диҳем, ҷоиз аст? Ҷоиз аст. Агар мақсад ҳамон тиллоҳои шумо 85 грамм шида бошанд, аз ҳамон бояд 2,5 граммша шумо закот динам. 2,5 грамм амро дар бозор бинед чанд сумай, пулшам ки битен, дурусте. Бобоҷон, номҳои Зафару номҳои мисол Зарифу дар ислом дурусте? Дурустанд, ҳеҷ чизиён надоранд. Бобоҷон, дар вақти кор бисёртар сураи Фотиҳаро мехонем, ин ҷоиз аст? Дурусте, дар ҳолати коротон мақсад барои ҳамин бо ҳам даст ба кору дил ба ёр гуфтагӣ метавонед сураи Фотиҳаро хонед, метавонед дигар сураро хонед, метавонед то охири кортон «Ла илаҳа иллаллоҳ» бигӯед, метавонед «Субҳон аллоҳи ва биҳамди субҳон аллоҳи азим» бигӯед, бисёр хуб мешавад. Ин тараф дастҳо дар кор, ин тараф забонҳо дар ёди Аллоҳ, беҳтарин ҳолат мешавад. Дигар суоле, ки дар пеши ман ҳаст, як нафар аз мо савол карданд, ки барои мо бигӯ, ки дар Қуръон чанд сура аст ва чанд калима дорад ва чанд ҳарф дорад ва чанд оят аст. Ман инҷа да, бародарои азиз, китобе дар пеш дорум, дар бораи хос дар бораи ҳамин Қуръон барои мо маълумот метаҳад. Мегӯяд, ки давраҳои Ҳаҷҷоҷ, бародарои азиз, Ҳаҷҷоҷи ибни Юсуфи Сақафӣ, ки инам яке бисёр аз раҳбарҳои мусалмонҳо дар солҳои 40 ҳиҷрӣ то 95 ҳиҷрӣ, яъне ин ба мувофиқи мелодӣ бигирем, 661 мелодӣ ба 714 мелодӣ, яъне ҳамагӣ ягон 54 сол умр дидагӣ аст ин Ҳаҷҷоҷи ибни Юсуфи Сақафӣ. Агар паямбари мо 600, яъне бигем, ягон 32 агар ай дунё гузашта бошад, як тахмин 30 40 сол баъд аз паямбар Ҳаҷҷоҷ раҳбарӣ мекард бар мусалмонҳо, ки дар давраи ям хеле хонумонсӯзиву хеле ҷабру зулм дар ҳаққи мусалмонҳо зиёд шудагие. Ҳамин дар замони ҳамин, мегам, амр кард, ки тамоми қориҳоро, ки тамоми калимаву ҳарфу ояту сураи ҳамин Қуръона ҳисоб кунед. Дар 4 моҳ, мега, ҳисобш карданд. Бибинед, гуфтанд, 114 сура дорем, мисли ҳамин сураҳое, ки ин сураи Бақара аст, хоб, ина сураи Нисо ҳаст ва дигар дигар сураҳо, 114 сура. Калима 77 437 калима будааст. Ҳарф, дона дона ҳарфош 323 015 ҳарф будааст. Оятҳои Қуръоншда инҷа чор қавл овардааст: аз 6217 ё 6214 ё 6220 ва 6236. Яъне бигем, яъне 6217 ҳам ки бигем, хато намекунем. Оне ки мисол мегуфтанд, ояти Қуръон, ки хубу дилкаш аст, 6666 аст, яъне чор шаш мемонданд, мегуфтанд, оятҳои Қуръон 6666. Аки ин қавла дар ҳамин китоб мега, ҳеҷ эътибор надорад. Ин қавл қавли заиф аст, масалан, ҳеҷ эътиборе дар ин нест. Инҳое ки гуфтам барои шумо, иншоаллоҳ, саҳиҳтараш, бародаро, ҳаминай. Худои меҳрубон хотимамона ба хайр кунад, имономона бо саломат нигаҳ дорад. Ва Аллоҳи меҳрубон, бародарое ки ба мо савол ирсол кардем, Худои меҳрубон дар умртон, дар ҷонҳотон баракот насиб кунаву Худо ҳамаи моро тавфиқ диҳад, ки ба он чизе ки шунидем, амалкунанда бошем. Салому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракоту.